имрӯз раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ мушзани маъруфи тоҷик қаҳрамони ҷаҳон оид ба бокс тибқи созмони ibf дастпарвари муассисаи давлатии мактаби махсуси варзишии захираҳои олимпии рақами нӯҳ оид ба бокси шаҳри душанбе шавкат раҳимовро ба ҳузур пазируфтанд раиси шаҳри душанбе ин варзишгарро барои сазовор гардидан ба камарбанди қаҳрамониҷаҳон оид ба иb ф таҳният гуфта ҳамчун нишони қадрдонии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва раиси шаҳри душанбе ба ӯ калиди хонаи дуҳуҷрагӣ дар пойтахтро тақдим намуданд хотиррасон менамоем ки шавкат раҳимов дар шаҳри абудаби пойтахти амороти муттаҳидаи араб мушзани бритониёи зелфа барретро мағлуб намуда бори нахуст дар таърихи бокси касбии тоҷик унвони қаҳрамонии иби фро соҳиб гашт раиси шаҳри душанбе ба варзишгар барои омодагӣ дидан ба мусобиқаҳои оянда дастурҳо дода ба ӯ барору музаффарият таманно карданд